мутаассифона мардҳо баъд аз оне ки оила вайрон шуд, баъд ба қадри заношон мерасанд. Вале занҳо дар замоне ки оила ҳанӯз ҳаст, аллакай ба қадри мардошон мерасанд. барои ҳамин занҳо дар оила бисёр чизҳоро тоқат мекунанд, чашм мепӯшанд, ҳаракат мекунанд, меҷанганд барои муносибатҳо. хеле чизҳои сахте ки дар зиндагӣ аст, онҳоро паси сар мекунанд бо як умеде ки ин мард дуруст мешавад ва ин зиндагиро мехоҳанд ки наҷот диҳанд. вале ҳама хел мешавад ки вақте ки мард дуру дароз ҳисҳои ин занро нодида мегирад, пас мезанад, ба қадраш намерасад, як рӯзе тоқати ин зан тоқ мешавад, косаи сабр лабрез мешавад ва ин зиндагӣ ба ҷудоӣ омада мерасад. ва мард фикр мекунад ки ин ногаҳон шуд, неожиданно, ногаҳониам хеш шуд. вале не, ин зан то ба ҷои оне ки ин оила ба ҷудоӣ расад, хеле талош кӯшиши худашро кардагӣ аст. барои ҳамин мардои муҳтарам, нагузоред ки зани шумо ба он ҷое расад ки аз шумо талоқ пурсад. барои он ки замони оила ҷудо шуд, шумо баъд ба қадри он зан мерасед. ин ҳамсари шумо аст. ин касе аст ки як рӯзе хонаи падару модарашро гузошта ба хонаи шумо омад. дар канори шумо буд, хизмати падару модари шуморо кард. дар тамоми пастию баландиҳои зиндагӣ буд. ин шахси наздики шумо аст. пас ба қадраш бирасед. дар замоне ки дар канори шумо аст, ба қадраш бирасед, то як замоне дер нашавад. барои он ки пушаймонӣ суд надорад.